ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азиз, бисёриҳо савол медоданд мағозаи Мастерок дар куҷо ҷойгир шудааст. Якта мағозаи Мастерок дар маркази шаҳр ҷойгир шудааст, дигариш дар Зарафшон. Дӯстони азиз, мағозаи Мастерок дар наздикии ҳайкали Сомонӣ, наздикии қаҳвахонаи Бела Питса, салони Гугуш. Дӯстони азиз, ҳамиҷа арка мешавад. Ҳозир аркаро медароем. мағозаи Мастерок дар анамиҷа ҷойгир шудааст. Маркази шаҳрда анами мошина барои тӯҳфа мондагиянд. Ҳозир аксия рафтестай дар ин ҷо ду раҳ дора, ҳам ба зинаҳо мебуроен, ҳам ба лифт. Дар дуюм этаж ҷойгир шудааст мағозаи Мастерок. Мо равона шудестем, навор мекунем, бо мо бошен ҳамватанони азиз. Духовкаҳое ки ханзаҳай ҳама бо духовкаҳое ки бисёриётон мепурсен оригинални ина занҳои азиз барои шумо ханзае ки ман худам харидорӣ кардагиам. Медонем ки чизи беҳтарина ман худам харидорӣ мекунам. ҳозир ҳамин аксия шуда, скидка шуда, ман барои шумо омадам ки амира навор кунам. Касе хариданӣ буд, биёен бихаред. Ина 6000 сомон, 7400 буд, ина 6000 сомон шуда, беҳад арзон шудагия. Наличи қати 6300 буд, кредит қати дар магазини Авранг 7400 буд, ина арзон бад шудагия. Духтаро кадоме ки мехоҳед, ина оригиналния беҳтарин духовкаро харидорӣ мекунед. Иҷода ҳастай сери светиш, ина газ қатия, якта плита, сета газ дошта, плиташон хай духовкаш вая плитагия светия. Ина иш майдатарай, иш бо арзонтарай. Иш 5350 сомон и майдаша, а ини сериш 7350. Ира мегирен ку бовар кунен, ами лакш безеб намешава, инами чизиш сангош ам хушру истодагия. Айма ма айми истифода бурдум, качествоша шумода гап мезанам барои нархаш ки арзон шуда. Ма ҳамида шуморо хостам ки нишон тиём, биёин арзон харидорӣ кунед дар магазини Мастерок. Духтаро қарор дорем. Дӯстони азиз, ин ҳамиҷа қолинои туркии эронӣ ҳастай, на ё майдачаҳо туркиян, ҳама размериш ҳастай, бора нав овардан, ҳози ҷобаҷо кардан. Барои шумо навор кардистам, нархи навош беҳад арзона. Ина майдача 25 сомон, 50 ба 80. Ина иш 70 ба 100, 50 сомонай. Инами кабута кабинен чи хел хушрӯ, нақшош ҳама эронӣ, турки фасон. Ҳай турецкиян, аднатониша бинен, необычный стили хай-тек, 75 сомон, 80 ба 2. Ина 2 метра дарозиш, бараш 80. Барои дарошкаи кухни коридор хушрӯай. Ина бояса 10 сомонаш. Иш бо калонтарай, 120 ба 180. Любой намуд расветка дорам, қабисюрай расветкаҳош. Ина иш 100 сомонаш. 1 метр 20 сантиметра, 120 ба 180. Бо 200 сомона дора, ина бо калонтараш. Ё ҳамаш ира расветкаша бинен чи хел бисёрай. Байнаи 55 сомона, 80 ба 140. Байд неҷа бойнаи намудшаса 170 сомон, 180 ба 2. Беҳад калонай. Қолинои эронӣ доран, инаи намудо ҳастай. хай тамошобинон вибр бисёрай, биёен дар мағозаи Мастерок харидорӣ карда метонен. Анаи қолинои тагиш чармай бои хали доранд. И қолино тамошобинон тагиш медонем барои ламинада ё барои кафел намечарта. Ина хали вай мекна резинови дора, зур местада намечарта. Баъд наи хали расветко дорам, беҳад хушрӯ. Ина 4700 қолинои эрония ё. Хай ина вибр бисёрай. Тамошобинон ҳами хе каталог шуда беҳад бисёрай расветкаҳош ҳози ҷобаҷо доранд. Биёен ай пеш бинен любой намуд узор расветка харидорӣ карда метонен. Ина иш 170 сомон. Ирам калонай 175 сомон. Айни намудаш ма худам харидорӣ кардам 210 сомонай, 180 ба 280. Ина и намуд неки расветкаш дигахе буд. Ира бинен чӣ расветкаш фасона необычния. Баъд ина бо ҳастай майдачаҳош 30 сомон. Тамошобино ина бои намудош ҳастай 140 ба 80, 55 сомон. Расветкаҳош беҳад бисёра. Ина иш 90 ба 1.5. Ина ира бинен. Ма ҳамира калонша харидам худамда. Беҳад хушрӯ. Ба нишон метиям, абзор мекунам.
аҷоибот хушрӯ расидкушина нағбурро варзистиян ҷобаҷо дорам барои шумо пешкаш кардам. биёед харидорӣ кунед. дар мастерок қарор дорем. мастерок да боровардагиан дар ҳарди мағозаош ҳастем, ҳарди магазиношда ҳаст. ини намудоша бинед ча хушрӯ калони хушрӯай баъд шуштаншам осонай мулоимаки хушрӯай ина беҳад вайш бисёрай расветкош ина намудош бастай однотонный необычный. тамошобинони азиз, кондитсионерам скидка шудагиай фирминиян гри сани фирмои беҳтаринан ҳамаш скидка шудагиай. ҳозир ман якчандша нархоша гап мезанам. анаи кондитсионери мидея беҳад хубай дар хонаи модарум ҳастай. яхи бад мекуна 12 куба 4200 ина 12 куба 4200 беҳад хубай мидея и скидка шудагиай. тамошобино мо 2 сол пеш гирифтем 5000 чанд сомон буд. и ҳозир скидка қатиай 4250 сомонай. иҷода бо кондитсионери сани 3500 сомон шудагиай. ирам 12 кубай иам беҳтарин кондитсионерай. баъд гри 12 куба 4650 ина тамошобинон ҳама скидка шудагиай. иҷода телевизорам скидка шудагиян. телевизорое ки моделои нағзан ина LG ина якташ LG ай ҳама зуршай чизои ма беҳтарина медонен тамошобинон ки ма шумода тавсия медиҳам. ина намучам астай 6500 телевизори LG размери 50 ё оригинални дубайскишан хали китайскиё нестанд. баъд иҷода бо ҳастай Samsung размери 50 4650 4350 ҳастай. тамошобинон ина бинед чӣ хел ина иҷа бисёрай бисёр намудош ҳастай вайёра телевизорҳои размери 75 ҳастай LG ҳастай кулерои оригинални. холодильникҳо ҳастай Samsung ина баландиша бинед 2 метрай 5600 ина холодильники Samsung морозильникиш поёндай холодильникиш болодай Samsung ина Artel 4000 сомон ё ҳама нархҳое ки ҳозир скидка шудай. тамошобинон ман барои шумо пешкаш дорам 7500 сомона Samsung ша бинед 2 метрай даже зиёдай. ҳам тамошобинон калони и холодильника як бор бубинед беҳад калон. иҷода чанд намудастай 8500 сомонаш ҳастай. ака ё фирминия тамошобинон LG ай Samsung ай фирмои бақуввате ки ай пеш буд ина LG калонай беҳад дарозиш баландай 7500 сомон. иҷода бисёрай хитачи ҳастай. хитачия мепурсиден холодильникҳо баъд стиральниҳо ина стиральни Samsung 6500 сомон оригинални бо добавка либос меандозен фаромӯш карда бошед. и дар мағозаи мастерокай ин нархҳо тамошобинони азиз ҳамаи нархҳо бо нархи дастрас шумо харидорӣ карда 4250 сомон стиральни Samsung 6 килога 7 килогаш ҳастай. ина бо EcoBubble ина минамуд ай 5500 сомонай май ҳами дорум 7 килогаша. баъд духтаро бо ҳастай ма барои занҳо бисёр хай тамошобинон мардҳорам ҳастанд барои абзор тамошо мекунанд. нархи навора бохабар бошед. 10 сол гарантия дошта. ина сани ҳам фирмаи беҳтаринай 3300 сомон 7 килогаш ина инвекторни мотор дошта. ирам сани бо ҳастай инай намуд майдатараш 3200 и 6 килогай уш 7 килога сериш. баъд 10 килогаш ина ҳастай 4250 ба LG 6 килога ина духтаро LG 4200. ина духовкаҳо тамошобинони азиз ҳамаш скидка шудагиай 3000 сомон делюкс ирам беҳтаринай плиташам зурам духовкаш бо ина Vestel ҳастай. Vestelам Туркия делюкс узбеки ханза ки беҳтарин духовкай ина бо ханза. иҷода бо чанд моделош ҳастай. ина модело ҳастай бо зенон будай бош хай делюкс ҳами духовкаҳои нағз барои шумо пешкаш кардистам. ба иҷода хеле майдоҳош ҳастай. микроволновка ҳастай. микроволновка ҳамаи нарх любой намуд ҳастай 1500 сомонда ҳастай. ай духовкаҳои калон 1100 сомонай
тамошобинон, ина турклюкс 1100 сомон, евролюкс микроволновка 1200 сомон. Бо иҷода ҳастай 800 сомонаш, ина блеск 800 сом. Вентилятор скидка шудаги тамошобинон 312 сомон. Ин вентилятори калонай бо иҷода дига намудош ҳастай 657 сомон. И пульт қати будай айҷои штаги ранги кондиционер бори управлятш мекунӣ любой ҷо махқулат шуд. Пилисосо ҳастай, ина 1000 сомонаш ҳастай. Ҳама намуди нархш ҳастай. Хай чизи нағз бихоҳен нархшам ба ҳаму чиз меарзад тамошобинон. иҷода ини хали пилисосо ҳастай бо пилисосои 900 сомона ҳастай 1200 сомон ина LG ки зуран. ина тамошобинон иҷода ҳамаи чи ёфта метонен, меоен чизои бачени дилтона мехарен, оригинални гарантия дора ҳамаи чизишда. ина тамошобинони азиз пасудаҳое ки беҳтарин сифатҳои оли дора. ини хел наборҳо ҳастай рабинен 395 сомон. мраморни набор аҷоиб хушрӯ чойни қати ва ёш кружкоҳош. ини набор 2000 сомон шуда. рабинен чӣ хушрӯ ҳар рӯза истифода барида судаҳое ки барои як стол сервировка мекунен беҳад хушрӯ фасон. ина мерабинем ҳамиқа хушрӯа ё ка чизошон фарфорне тамошобинон 3250 сомон. искидка шудагия. ирабинен чӣ хушрӯа аҷоибот. нархшам нормалне тамошобинон. озир корвонам брен ҳамин нарха чизи нақс оригинални гирен. ишам 3200 ё як гала предмет дорад 56 предмет дошта. ирабинен необычни. бо ини халид пасудоо доранд, дона дона харидорӣ мекунен. ёрам хушрӯ беҳад фасон. ина сери цветаш золотистый цветаш. боз ина и намудои сафедо ҳастай блеск доро. бо предметш бисёр шуд нархшам дигар мешавад. бо ҳастай ки 100 предмета доранд. ина 116 предмет доштай. ҳамиқа тарелкаша бинен чӣ бисёр. и бо пушта тарелкош ҳастай. бо ини намудо ҳастанд. ина и намудош 3200 ба гемаи фасон. ҳамаи чи дора қангирако дора, ини хали кришка дорако вай дора. ида метони ягон пирожни бигирен маҳкам мекунен. хай мевагирак дора, ҳамаи чи дора и багема. агар бигире як дастархона чизош ҳаст. иҷа ҳастай тамошобинони хали сафедо аднатони штучния. ина як штукаш 20 сомон. ина ҳамқа хушрӯай качествашки. инами сафеда ина як туша нишонтиён ҳамиқа калонай размери ами 24. ина бинен фирминия. ина ай эмблемош маълума фирминия. инами 20 сомон тамошобинон. чихе чизи калон арзон кади анози ҳамаи пасуда ва ҳамаи чизаш скидка шудаги. бо инами гуфтум барои подписчикон биём я навор кунам ки фақат ждат мекунен чизои скидка мехоҳам шумо харидорӣ кунен барои худтон. бо пасудо бо иҷаш бо блескош. ина блеск дорои бисёрош. ина ёш 15 сомон на тарелкаш, 19 сомон калонаш. бо нархош арзонай духтарой. ина бо ёшабинен чӣ хушрӯа аҷоибот фасон. ҷада бо ини намудо вардиани ё новинка бо вообще хушрӯ гилгилак узор дора фасонак. ина бо биёен ай пеш мастерок дута мешавад тамошобинон. якта да центр бози аз сари навора нигоҳ кунед раҳша нишон додагиём. якта центр да пушти сомонӣ мешавад, пушти зданияда раҳшда ҳаста мефаҳмин аллакай. центрда яктай дигаш зарнисорда тарафи зарафшонда ҷойгир шудагия. ҳама медона адресуша. ба фикрам 10 бор шуд дар видео мегум. хай бо одамои нав намедонистагиё савол метиҳен. ина биёен доставкаам доранд, доставка мекунанд. нахоҳен номерошона дар рӯи экран мемону. ватсап дора номерошон да муроҷиат кунед. чизе маъқулай скриншот кунед, доставка када роӣ мекунанд. дар иҷаш ина пасудоҳои детский ҳама намуди чизҳоро ёфта метонед. термос барои кӯдако чанд намудш ҳастай термосо. ина 15 сомон 15 сомони 25 сомон. термосушам арзон барои кӯдако. ина чойхӯракшон ё гарм нигоҳ намедоранд духтаро. ҳам хел мегиранд пластмассияи намешканаша биғалтам намешкана. ҳай нами чизе ки мебинен ҳама чизои рӯзғор дар иҷа дида мешавад. каструло. ина набори каструла бинен чӣ хел хушрӯям хел ғавси ба қуввати вазбинак 550 сомон. ина чанд та чиз дора.
4 каструл дора, размераш ҳар хела бойни намудаш астай. Ина каструлои донаки астай, якташа мегирен, якта калон 450 сомон. Дего ҳастай 250 сомон, 220 сом. Ина дегои кукмара. Инамуд гранито ҳастай, кукмара, гранит 450 сом. Бо майдатаруш арзона, ина 260 сом, 250 сом. Кукмара хай бақувватай, медонен фирмаша. чизе ки дар амҷа дида метонен тамошобинон, дар мастероки зарафшонам ҳастай, тарафи зарнисор. ина ё 1100 сомонем комплект аҷоибот хушрӯай. бо ҳастай ҷада комплектҳои омез 1500 сомон, 1900 сом. ёам скидка шудаги азиз, мебелорам скидка шудай 13000 сомон. ина ё туркиян, ё фирминиян, оригинални, оинаш ҳамаш бақувватай, шифонерош нишон дода будам ку ҳами чизош оҳанош вайрон намеша. агар 10 бор сабират кунен, разбират кунен, ҳичи намешава, гарантия додагиян. ҳам хел хушрӯ, калон, сафедаш ҳастай иҷада. ҳамаш ҳами нархай, сафедшам бинен, аҷоибот хушрӯ. ина иҷа бо ҳастай тика цветош ҳастай. ина ҳамаш хушрӯ. баъд ҳозир аксия рафтистай, аксия озма шумода нишон метиҳам. агар 500 сомонда харидорӣ кунен, шумо як ала таҷҳизот мондагиян, таҷҳизотҳоро стиральни машина, пилисос, амхали купонтон метиҳан, вибр вай мекунен, бурд мекунен, файротон мекунан, мегирен. агар ки аз 1500 сомон боло харидорӣ карден, мошин мондагия, главный приз озма нишон метиҳам. ана дӯстони азиз, ҷоизаҳо, мошин ва анами хел таҷҳизотҳо барои шумо тӯҳфа карда мешавад. харидорӣ аз 500 сомонӣ анами қадар таҷҳизот, аз 1500 сомонӣ мошин. кресла ҳастай, тамошобинон, бинед чӣ хушрӯ. ё ҳамаш туркиян, ягонта сифати паст нестай, ҳамаш турецкиян. мақсад ки чизи нағз харидорӣ кунен, ҳичи намешава, ҳатто инами бақувват места, хизмат мекунад долга. наиша уголокша бинем, беҳад калона, як хонаи калонда мешава 19500 сомон. ина столик 950 сомон. беҳад хушрӯа. ина кабута бинен, як ала чиз дора, бақувватай, беҳад бақувватай 12500 сомон. иҷада бо ҳастай ӯз ман нишон метиҳам, тамошобинон. ина сершам хушрӯай. баъд инҷада ини сафедшам хушрӯай. бинен бежеви цвет, свети ширичоӣ меган, анам цвет чӣ хел хушрӯ, багати, фасон. баъд хел худ бақувватай, чизи качествени мехарем. нархш беҳадай, ҳамаи ҷо фарқ мекунад. ина 3800 якта ҳами креслашай, калона ирамда. инамиам туркия, беҳад хушрӯ, мада маъқул шуд. ина тамошобинони азиз, стул комплектай 6240 сомон. необычняй, ира бинен чӣ хел хушрӯай. ина шишаш. ина кадоме ки харидория, биёй харидорӣ кунен, ё новинка, борои навай. ина и намудаш бо темнитараш, иш светлияй. ҳардуш як нархай.